салом ба мухлисони беҳтари бошгоҳи ҷаҳон. Аз қадимуллоён томи мардоне ки мӯи сарашон рехтаасту кал шудан орзуи сермӯй шуданро мекарданд, аммо таъсири варзиши рақами яки дунё яъне футбол ба дараҷаи бузург аст ки ҳатто одамон ба хотири футболбозони дӯстдоштаашон орзуи кал шуданро мекунанд. Педри замоне дар сарторошхона бо падараш бозии Барселонаро тамошо мекарданд ва ӯ аз устои сарторош хоҳиш кардааст ки мӯи сарашро ба монанди Иньеста сӯзад. хушбахтона падари Педри сари вақт ба ӯ фаҳмонд ки сари Иньеста пойлич аст ва ин номумкин аст. Гумон мекунам ин бори аввал аст ки касе орзуи кал шуданро дорад, вале дар ёд доред ки меҳри футбол ба ҳама кор қодир аст. Ин як қиссае аз ҳаёти Педри буд ки ман ба шумо расонидам. Акнун мегузарем ба хабарҳои тару тозаи Барселона. Лайк, комментария ва дар канал БУДА шуданро аз ёд набароред, зеро ин чизо барои мо хеле муҳим аст. Акнун дар ягон ҷо поза ёмбошро гиред ки давомаш мошни мегузарад. танаффуси мунтахабҳо ки дар он рақобатҳо барои рохат ба ҷоми ҷаҳон баргузор гарданд ба анҷом расиду 20 ноябр футболи дастаҳои бармегардад. тамошои бозиёро бо 1х метавонед ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСТЖ. ҳамаи маълумотҳо дар комментария. ба ҳама муваффақият. Усман Дембеле ки 3 рӯз пеш барои 3 дақиқа дер ба бошгоҳ ҳозир шуданаш ҷарима шуда буд, рӯзи душанбе аз ҳама якум шуда ба бошгоҳ ҳозир шуд. мувофиқи қоидаҳои ҷорикардаи хави бозингарон бояд 1,5 соат пеш аз оғози тамрин дар бошгоҳ ҳозир шавад, яъне то соати 8:30. аммо Дембеле соати 8:33 ба бошгоҳ омада барои дер карданаш ҷаримабандӣ шуда буд. пул чизе нест ки барои он аввалин нагардӣ. як бори дигар агар ҷаримабандӣ шавад дар парковкаи Барселона ба фикрам хоб мекунад. агар хави боз қоидаи нав ҷорӣ кунад ки мувофиқи он ҳар касе ки ҷароҳати нав мебардорад то замони шифо ёфтанаш аз маош маҳрум мегардад. бовар кунед дӯстон, Усман Дембеле агар пойҳояшро шикананд бо чигас беҳтарин нишонзани Ла Лига дар маросими имсола мегардад. аммо агар Дани Алвес дер кунад ӯро чӣ қадар ҷарима мекарда бошанд бо маоши 1 евро, ним евро? хави Симонс тасмим гирифтааст ки тобистони соли оянда баъди агенти озод шуданаш ҳатман ПСЖ-ро тарк намояд. дастҳои Испания ва Германия ҳолати Симонсро назорат карда истоданд, аммо худи ӯ хоҳиши ба Барселона баргаштанро дорад. Барселона низ барои баргардонидани ӯ зид нест. соли 2019 хави Симонс мактаби Ла Масияро баъди пешниҳоди хуб гирифтанаш тарк кард ва ба академияи ПСЖ гузариш намуда буд. хави Симонс бозингари умедбахшу ояндадори Барселона ба мисли Ансу Фати маҳсуб мешуд, аммо вақте ки агенташ Мино Райоларо интихоб кард, ҳамаи умедҳоро барбод дод. дар ПСЖ Симонс ақаллан бозингари захиравӣ нагардид, ҳарчанд ки ин бачаҳа ки ҷингиламӯй гумон дошт ки дар Париж ҳатто мӯйҳояшро бо евро майдабофӣ мекунад. акнун барои баргаштан ба Барселона ӯ ҳатман бояд ки аждаҳори муфтхори худ Райоларо дафт кунад ва тамоми фикру зикрашро ба Барселона бахшад. танҳо дар ҳамин сурат дарҳои Барселона барои ӯ боз мегарданд. Барселона аз аввали мавсим мехост ки Филиппи Каутиноро ба ягон даста фурӯшад ё ин ки ба иҷора диҳад, аммо барояш дастаи мувофиқ пайдо карда натавонист. Роналд Куман ҳам ба вай якчанд бор шанс дод, аммо ӯ ба бозингари асосии даста мубаддал нагашт. хави мехоҳад ки аввал бо худи Каутино суҳбат намуда, баъдан доири ояндаи ӯ дар бошгоҳ чора андешад, вале худи Каутино тасмим гирифтааст ки новобаста аз суҳбат бо хави то тобистони соли оянда аз Барселона намеравад. Каутино дар Барселона мисли об ва ҳаво зарур мегардад, зеро ӯ метавонад бозиро бар дӯши худ гирифта аз ҳама ҳолат зарба занад, ба шарте ки ӯ формаи варзишиашро баргардонида ба сатҳи пештараш баргардад. дар сурати дигар Каутиноро ҳатто бепул ҳадя кунан ҳам Барселона бурд мекунад, зеро маоше ки ӯ айни замон дорад нархи як трансфери нави дигар аст. рӯзноманигори машҳур Фабритсио Романо хабар додааст ки Барселона на Ферран Торрес, на Раҳим Стерлинг ва на Дени Олморо ба бошгоҳ оварда наметавонад. бо ҳамин сабаб каталониҳо мақсадҳои трансфериашонро иваз намуда Карим Адеями, Сезар Аспиликуэта ва Кристиан Пулишичро ҳадафи худ қарор доданд ва кӯшиш мекунанд ки ҳар се ин бозингаронро ба Барса ҷалб намоянд. ҳунару истеъдоди Ферран Торресро Гвардиола бисёр қадр мекунад ва дар ягон сурат ӯро ба фурӯш намегузорад. барои Раҳим Стерлинг Манчестер Сити на камтар аз 60 миллион евро талаб мекунад, чунки шартномаи ӯ то соли 2023 муҳлат дорад ва ӯро соли дигар низ ҳамчун агенти озод оварда намешавад. айни замон Барселона маблағи талабкардаи Ситиро низ доро нест. Дани Олморо низ зимистон оварданаш амри маҳол аст, зеро дастҳои немисӣ як одат доранд ки ҳеҷ гоҳ дар байни мавсим бозингарони калидии худро
суолҳоро ҷавоб намедиҳанд. бо саббҳои зикргардида зимистон ба топ трансферҳо умед намебандем ва то охири мавсим интизор мешавем ки хави чӣ натиҷа нишон дода метавонад. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набаред. дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.